раванди корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо суръат ва сифати баланд пеш бурда мешавад. Айни ҳол корҳо дар ин иншооти муҳими аср ки дар асоси ташаббус ва саҳми бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба майдони муттаҳидкунандаи мардум ва ҳамдилӣ табдил ёфтааст, аз рӯи нақша ҷараён дошта барои оғози расмии кори агрегати шашум ки нахустин шуда ба истифода дода мешавад, корҳои омодасозӣ идома доранд. бунёдгарони иншооти тақдирсоз нерӯгоҳи барқи обии Роғун барои татбиқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми тадбирҳои сохтмону васлгариро вусъати тоза мебахшанд. фаъолияти ҳар як сохтмончӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо ҳисси баланди худшиносӣ ва ифтихор сурат гирифта дар раванди сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти олии мамлакат он бо иттиҳоду сарҷамъӣ барои дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ намудани Тоҷикистон эътимодро комил мегардонад. айни ҳол чун 78 қитъаи муҳими сохтмонии нерӯгоҳи Роғун корҳои бунёдӣ дар мавзеи баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати сеюм низ сифатнок пеш рафта. Дар ин ҷо кормандони муҳандисиву техникӣ бо истифода аз техникаву механизмҳои пуриқтидор тамоми корҳои васлгарӣ, арматурбандӣ ва бетонрезиро аз рӯи меъёри технологии иншооти гидроэнергетикӣ амалӣ менамоянд. бо ин мақсад корҳои анкертгузорӣ, арматурбандӣ, бетонхобонӣ ва устуворсозии паҳлӯи кӯҳҳо ҷараён дошта тадбирҳо дар асоси нақша бетамдид то муҳлати муайяншуда ба анҷом мерасанд. бо вусъати корҳои сохтмону васлгарӣ дар нерӯгоҳи Роғун дар гузариши нақби сохтмонии ST1 низ тадбирҳои сохтмонии асосӣ пурра ба итмом расида. тибқи лоиҳа нақби сохтмонии ST1 ҳамчун нақби обпартоб баъди бастани дарвозаҳои соҳили чапи нақб фаъолият менамояд. айни ҳол корҳои кандани танбаҳо дар пайвастшавии нақби ёрирасон ва коллекторҳои 4-6 ба анҷом расидааст. корҳои бетонхобонӣ дар қитъаи гузариши ST1 дар қисматҳои каф ва деворҳо, васлу насби арка ва оҳанфурӯзот дар сақфи нақби сохтмонии ST1 ба анҷом расидааст. айни замон корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ дар қисмати сақфи нақб идома дошта аз ҷониби сохтмончиён нақшаи бунёдӣ мувофиқи мақсад бо сифати баланд ба анҷом мерасад. боиси хушнудист ки имрӯз дар остонаи фаъолияти аввалин агрегати иншооти бузурги гидроэнергетикӣ нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки орзуву ормони деринаи мардум маҳсуб меёбад қарор дорем. санаи ба кор даромадани аввалин чархи нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки бо роҳнамоӣ, ташаббус, саҳми бевосита ва ҳисси баланди миллии пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муқаррар гардид дар саҳифаҳои таърихии давлатдорӣ бо ҳарфҳои зарин сабт хоҳад шуд. зеро ин иншооти аср чун самараи иттиҳоду ҳамдилӣ ва намунаи олии дастони созандаи мардуми тоҷик барои таъмини зиндагии сазовори наслҳои имрӯзу оянда хизмат карда Тоҷикистонро ба кишвари нурофар табдил медиҳад. мавриди зикр аст ки аллакай дар атрофи гидроагрегати рақами 6 тамоми корҳо сифатнок амалӣ шуда. айни замон омодасозии мавзеи он ва насбу васли ҷузъиёти хизматӣ ҷараён дорад. дар шахтаи генератор корҳои васлу насби қубурҳои системаи бо об хунуккунии гидроагрегат пурра фаъол буда. васли ноқилҳои аз генератор хориҷшаванда бо экранҳо ба итмом расидааст. таҷҳизоти системаи ангезиши генератор, трансформатори ангезиш, шкафҳои системаи ангезишӣ ва трансформатори идоракунии дарзании ротор ворид карда шуда васлу насби онҳо бо ноқилҳои ҷараёнгузар дар мавзеи генератори рақами 6 пурра омода шудааст. дар заминаи татбиқи марҳилаи дигари сохтмонии корҳо дар мавзеи агрегати рақами 5 низ бо суръат ва сифати баланд идома дошта. васлу кафшергарии камераи спиралӣ ва санҷиши гидравликии камераи спиралӣ, корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ дар камераи спиралӣ ба анҷом расидаанд. аз рӯи талаботи технологӣ рӯпуши металлии шахтаи турбина ба болои статори турбина гузошта шуда. корҳои кафшергарӣ, арматурбандӣ ва бетонхобонӣ дар атрофи он анҷом ёфтааст. дар майдончаи васлгарии муваққатии толори мошинҳо васлу насби стерженҳои печакҳои статори генератори рақами 5 аллакай ба итмом расида ҳамзамон мустаҳкамкунунии ҳароратии статор амалӣ карда шудааст. дар нуқтаи дигари муҳими нерӯгоҳи Роғун яъне круе корҳои сохтмонӣ барои ороиш ва омодасозии бинои тақсимкунандаи элегазӣ ҷараён дорад. масалан дар атрофи бинои технологии истеҳсолӣ ва бинои круе корҳои арматурбандии деворҳо ва бетонхобонӣ ба итмом расида. кормандони муҳандисиву техникӣ нерӯи худро барои саривақт ва бо сифати баланд ба итмом расонидани тадбирҳои васлкунии дигар ҷузъиёти хизматрасон равона намуданд. дар ин мавзеъ то имрӯз ҳамаи қисмҳои васлшавандаи таҷҳизоти дохилии круе 220 киловолта васлу насб шудаанд. ноқилҳои ҷараёнгузари 220 киловолта аз васлакҳои 220 киловолта ба самти хатҳои интиқоли барқии Роғун 1 ва Роғун 2 то зери партари 220 киловолта васлу насб шудааст.
дар ин замина се адад такягоҳҳои аввали хатҳои интиқоли барқи 220 киловолта роғун 1 ва роғун 2 ва партали 220 киловолта васлу насб гардидаанд. корҳо дар нақби сохтмонии СТ4 низ вусъат ёфта тадбирҳои сохтмону васлгарӣ идома дорад. бо назардошти татбиқи нақшаи кӯрӣ нақбкании иншооти асосӣ пурра ба анҷом расида корҳои бетонхобонию арматурбандии девори ҳимоявии даромадгоҳи нақб иҷро шудааст. дар бинои мазкур дарвозаҳои садамавию таъмирӣ васлу насб карда шудаанд. дар баромадгоҳи нақби СТ4 корҳои заминӣ тибқи лоиҳа аз ҷониби кормандони ин минтақа анҷом дода шудааст. дар қатори дигар иншооти нерго фаъолияти бунёдгарон дар мавзеи бунёди сарбанд низ идома дорад. дар ин нуқтаи муҳим аз ҷониби муҳандисону сохтмончиён корҳои рехтан ва шиббакунии маводи сарбанд дар қисматҳои соҳилҳои чапу рост ва рудхонаи биёфи болои пешдарход бо мақсади васеъ намудан ва бардоштани он то сатҳи 1065 метр пурра ба анҷом расидааст. дар раванди рушди босубот сохтмони пурраи нерӯҳои барқи обии роғун ҳадафи муҳиму стратегӣ истиқлолияти комили энергетикиро татбиқ намуда тоҷикистон аз ҷумлаи кишварҳои пешрафтаи тавлидкунандаи барқ хоҳад шуд. имрӯз роғун ба арсаи шуҷоату ҷоннисориҳо мактаби худшиносиву камолот минбари баланди ифтихори миллати кӯҳанбунёду тамаддунофар табдил ёфта бунёди ин иншооти муҳиму тақдирсоз мақсади наҷибу беҳамтои созандагон ва ҳам ормони баланди тамоми мардуми тоҷик аст.